салом бинандаҳои азизи озодӣ, умедворам хубед ва ҳафтаи нави кориро хуб шурӯъ кардед. барномаи навиди бомдодиро барои имрӯз 8 январ ман Сарвинози Рӯҳулло тақдиматон мекунам. соат дар душанбе 11. имрӯз дар барнома як афсари милисаи тоҷик дар Панҷ аз тири Калашников ба ҳалокат расидааст. дар Тоҷикистон рӯйхати расмии қарздоронро тартиб доданд. Ширкатҳое ки маош надоданд аз ҳаққи идомаи кор дар Роғун маҳрум шуданд. мақомоти интизомӣ мегӯянд, як афсари милисаи тоҷик дар натиҷаи як тасодуф дар ноҳияи Панҷ ба ҳалокат расидааст. Як манбаъ дар вазорати умури дохилии Тоҷикистон рӯзи 7 феврал ба радиои Озодӣ гуфт, Меҳроншоҳ Ҷумаеви 25 сола ҳангоми супоридани аслиҳаи хидматӣ дар шӯъбаи умури дохилии ноҳия ҷон додааст. мусоҳиби радиои Озодӣ гуфт, Меҳроншоҳ баъди тамом шудани рӯзи навбатдорӣ мехост аслиҳаашро супорад, вале ҳангоми супоридани аслиҳа ва тафтиши он ки автомати Калашников тир дорад ё не, тир холӣ шуда ба миёнаш мезанад. вазорати умури дохилии Тоҷикистон ва ё додситонӣ расман ин ҳодисаро шарҳ надоданд. барои таҳқиқи ҳодиса парванда боз карданд. радиои Озодӣ дар сурати дарёфти ҷузъиёт шуморо дар ҷараён мегузорад ва лутфан бозгашт ба саҳифаҳои моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаромӯш накунед. дар Тоҷикистон феҳристи шахсони қарздорро тартиб дода то ин дам номи 2600 нафарро ба он ворид карданд. ин афрод ҳаққи берун рафтан аз кишварро нахоҳанд дошт. дар ин бора масъулони хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати Тоҷикистон хабар дода гуфтанд, танҳо дар соли 2020 номи беш аз 300 нафар ба ин рӯйхат илова шуд. ба иттилои расмӣ ин афрод аз бонкҳо қарз доранд, зарари расонидаро ҷуброн накарданд ва алименти фарзандонро пардохт накарданд. дар миёнашон раҳбарони зиёда аз 100 ширкати хусусӣ низ ҳастанд. баъзе аз ин шахсони қарздор гуфтанд, онҳо дар кишвар ҷои кор надоранду соли гузашта ба Русия рафта натавонистанд ва бинобар ин қарздор монданд. аммо мушкил он аст ки дар сурати боз шудани марзҳо низ онҳо эҳтимол кишварро тарк карда натавонанд. Назирҷон Насимӣ, мудири бахши пешбурди феҳристи хадамот ва махзани электронии хадамоти иҷро рӯзи 5 феврал ҳангоми нишасти матбуотӣ гуфт, соли гузашта монеи сафари 6 нафар қарздор ба хориҷа шуданд. коршиносон мегӯянд, бастани роҳи шаҳрвандони қарздор ба хориҷ таҷрибаи роиҷ дар аксар кишварҳои ҷаҳон аст ва агар он ҳам дар Тоҷикистон дуруст кор кунад, натиҷа хоҳад дод. дар соли 2020 ба кишвар ҳудуди 234 000 тонна бензин ворид шудааст. оҷонси омури Тоҷикистон хабар додааст, ки воридоти бензин нисбат ба соли 2019 ҳудуди 37% афзоиш ёфтааст. тибқи иттилои расмӣ ҳар тонна бензин $416 барои воридкунандагон нарх дорад. ҳамчунин соли гузашта ҳудуди 298 000 тонна сӯхти дизелӣ ба Тоҷикистон ворид шудааст, ки ҳудуди 20% бештар аз соли 2019 будааст. Тоҷикистон соли 2020 ба истиснои гази моеъ ҳудуди 584 000 тонна фаровардаи нафтӣ ворид кардааст. гуфта мешавад, Тоҷикистон аксари маҳсулоти нафтии мавриди ниёзи худро аз Русия ворид мекунад. ширкати бинокории Асри Нур барои напардохтани музди 8 моҳаи коргаронаш аз иҷозаи кор дар сохтмони нерӯгоҳи барқи оби Роғун маҳрум шуд. ин тасмим рӯзи 18 январ пас аз мулоқоти вазири молия Файзиддин Қаҳорзода бо раҳбарони ширкатҳои сохтмоние ки маоши коргаронашонро напардохтаанд дар Роғун гирифта шуд. гуфта мешавад, ба мисли ширкати Асри Нур чандин ширкати паймонкори нерӯгоҳ дар пардохти маош таъхир карданд, аз идомаи кор дар сохтмон маҳрум монданд. пас аз ҳушдор вазорати молия ва ситоди нерӯгоҳ маъмурияти 6 ширкат ҳаққи заҳмати коргаронро пардохта дубора иҷозаи фаъолият дар сохтмонро ба даст оварданд. дар ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи оби Роғун гуфтанд, ки то дарёфти иҷозаи кор ба ҷои ширкатҳои дигар аз ҷумла Асри Нур ширкати тоҷикгидроэлектромонтаж фаъолият мекунад. раиси кумитаи замини Тоҷикистон гуфт, дар назар аст манзилҳое ки дар гузашта ба қавли ӯ ғайриқонунӣ сохта шуданд, имсол афв шаванд. мақомот мегӯянд, ҳазорҳо сокини кишвар солҳо боз дар хонаҳои бидуни ҳуҷҷати расмӣ зиндагӣ доранд. сокинон мегӯянд, санади манзилашонро аз сӯи ниҳодҳои маҳаллӣ гирифтаанд, вале бо ин вуҷуд бо далели ғайриқонунӣ будани сохтмон дар ҷамоатҳо сабт нашуданд. Ориф Хоҷазода, раиси кумитаи замин ва геодезӣ, дар нишасти хабарӣ рӯзи 5 феврал гуфт, ки аз нигаронии сокинон огоҳӣ доранд ва дар назар аст чунин манзилҳо афв шаванд. раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 26 январ дар паёмаш ба парлумон
ба ҳукумат дастур дод барои эълони чунин афв заминаҳои меъёриву ҳуқуқиро фароҳам намоянд. ҳадаф аз эълони афви амвол ва дигар намуди сарватҳо расман фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармояи шаҳрвандон ба иқтисоди миллӣ гуфта шуд. Дар Тоҷикистон дар 30 соли истиқлол танҳо як бор афви дороиҳо эълон шуд, вале кишварҳои пешрафта дар ин муддат чандин бор чунин маърака баргузор намуданд. Раиси кумитаи замин мегӯяд барои таҳияи санадҳо ва муайян намудани манзилҳои ғайриқонунӣ корро шурӯъ кардаанд. Равшанбек Собиров, соҳибкори шинохта ва раиси созмони тоҷикони Қирғизистон ба номи Абу Абдулло Рудакӣ мушовири президенти ин кишвар таъин шуд. Дар ин бора рӯзи 5 феврал фармони раиси ҷумҳури Қирғизистон Содир Ҷабборов нашр гардид. Вай дар моҳи августи соли 2020 барои дарёфти курсии вакили парлумон мубориза карда, 3 моҳ пеш баъди ба нахуствазирӣ расидани Содир Ҷабборов муовини ӯ таъин шуд. Пас аз интихоботи парлумонӣ моҳи октябри соли 2020 дар Қирғизистон буҳрони сиёсӣ ба амал омад. Шаби 5 ба 6 октябр эътирозгарон чанд зиндонии сиёсиро озод ва бинои ҳукумату парлумонро тасарруф карданд. Содир Ҷабборов ҳамон шаб баъд аз 4 соли зиндон ба майдон баромад. Ҷабборов аввал ба мансаби сарвазир ва сипас иҷрокунандаи вазифаи президенти Қирғизистон шуд. Дар интихоботи раисати ҷумҳурӣ дар моҳи январи имсол иштирок кард ва ба иттилои комиссиони марказии интихобот пирӯз шуд. Равшанбек Собирови 51 сола ва дар хонаводаи тоҷик аз ноҳияи қаросӯи вилояти Уш ба дунё омадааст. Аз моҳи августи соли 2008 раҳбари созмони тоҷикони Қирғизистонро ба ӯҳда дорад. Ӯ дар соли 2011 нахустин вазири тоҷик дар ҳукумати Қирғизистон буд, вале дар соли 2013 боздошт ва бо ҷурми ришваситонӣ ба зиндон маҳкум шуд. Собиров дар ҳамеша парвандаашро дорои ангезаҳои сиёсӣ ва сохтакорӣ донистааст. Моҳи марти соли 2014 бар асоси қонуни афв аз зиндон раҳо гардид. Оятулло Али Хоманаӣ, раҳбари олии Эрон гуфтааст, агар амрико мехоҳад кишвараш дигарбора тамоми талаботи созиши атомиро иҷро кунад, бояд тамоми таҳримот бар зидди Эронро аз байн бардорад. Оятулло Хоманаӣ рӯзи 7 феврал дар мулоқот бо гурӯҳе аз фармондеҳони нерӯҳои ҳавоии Эрон гуфтааст, таҳримот дуруст лағв шавад, он гоҳ ба иҷрои таҳаддудоти худ бармегардем. Ба гуфтаи таҳлилгарон, ин нахустин баёнияи Хоманаӣ дар бораи созиши атомӣ пас аз раиси ҷумҳури амрико шудани Ҷо Байден аст, ки гуфтааст мехоҳад амрикоро ба ин созиш баргардонад. Пештар аз ин Муҳаммад Ҷавод Зариф, вазири умури хориҷии Эрон, дар як мусоҳибае ба рӯзномае дар Эрон дар рӯзи 8 феврал аз амрико хост ҳарчи зудтар ба созиши атомӣ баргардад. Дар Қазоқистон дар давоми якшабона рӯзи охир 1146 ҳолати нави мубталошавӣ ба коронавирус ё COVID-19 ошкор шудааст. Ба огаҳии Вазорати тандурустии Қазоқистон ҳамчунин 69 ҳолати гирифторӣ ба илтиҳоби шуши шабеҳи коронавирус сабт гаштааст. Дар ин кишвар шумораи расмии мубталоёни коронавирус то субҳи 7 феврал ба ҳудуди 200 000 нафар расидааст. Аз оғози пандемияи коронавирус дар моҳи марти соли 2020 то ба имрӯз дар Қазоқистон 2500 кас бар асари коронавирус ҷон бохтааст. Шумори гирифторӣ ба бемории илтиҳоби шуш ки Вазорати тандурустии Қазоқистон бо вуҷуди яке аз нишонаҳои коронавирус буданаш омори онро ҷудогона нашр мекунад, ба 48 000 расида, 579 кас аз он ҷон додааст. Бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 8 феврал чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, ин буд чанд хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон, ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдими шумо шуд. Матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. То субҳи дигар, худо нигаҳдоратон.